ободониву созандагии рисолати мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани санаҳои фархундаву миллӣ дар тамоми қаламрави кишвар хоса вилояти суғд ҳамасола таҷдиду навсозӣ ва бунёди иншооти гуногуни иқтисодиву иҷтимоӣ авҷи тоза мегирад. Сокинони сарбаланди вилоят бо шукргузорӣ аз сулҳу суботи комил, амну суботи ҷомеа ва дастгириҳои давлату ҳукумат дар пешрафти мамлакат ва анҷом додани корҳои созандагӣ саҳми босазо гузошта, ҳар яке дар ин самт аз худ фаъолнокӣ бештар нишон медиҳанд. Ба ифтихори 35-солагӣ истиқлоли давлатӣ дар вилояти суғд бунёди силсила иншооти гуногун соҳа аз қабили мактабу кӯдакистон, муассисаҳои соҳаи тандурустӣ, марказҳои савдо ва хизматрасонӣ, корхонаҳои саноатӣ, чойхона, кошонаи ҳусн бунёд гардида, хатҳои обу барқ кашида мешавад. Дар вилоят бо ин мақсад бунёди зиёда аз 12 000 иншоот ба нақша гирифта шудааст. Нақшаи пешбинишуда бар зиёд таъмин гардида, сокинони сарбаланду меҳанпарасти вилоят бо азму иродаи қавӣ дар идомаи татбиқи сиёсати ободкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон азм доранд боз 3000 иншооти дигар бунёд намуда, иншооти ҷашниро то ба 15 000 адад бирасонанд. То ба санаи 1 июли соли равон дар тамоми шаҳру навоҳии вилояти суғд 14355 адад иншооти ҷашне сохта ба истифода дода шудааст, ки ин 119.6% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. корҳои ободониву созандагиро имрӯзҳо метавон дар тамоми шаҳру навоҳии вилоят мушоҳида кард, ки ҳама дар партави дастуру супориш ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида, ҳадаф фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагонӣ ба ҳар сокини кишвар ба шумор меравад. Дар вилояти суғд аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят тадбирҳои мушаххас дар ин самт андешида шуда, силсила иншооти муҳими соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба истифода дода мешавад. Аз ҷумла дар аксар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо иштироки бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даҳҳо иншооти муҳими соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ аз қабили мактабу кӯдакистон, муассисаҳои соҳаи тандурустӣ, марказҳои савдо ва хизматрасонӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, роҳҳои маҳалливу байналмилалӣ таҷдиду навсозӣ, оби нӯшокиву полезӣ кашида шуда, майдони нави боғу тогзор бунёд гардид. имрӯз ба шарофати истиқлоли давлатӣ дар саросари кишварамон ободию зебогию бунёду аз навсозии иншоотҳои бузурги ҷашнӣ бомаром идома дорад. ба шарофати ин истиқлол қалъаи Хуҷанд имрӯз ба як макони зебову барҳавои диданибоб барои тамошобинони дохил ва хориҷи кишвар гаштааст. имрӯзҳо аз ин макони таърихӣ ҳазорҳо нафар хориҷиёни кишвар дидан карда бо масъули дасти ҳунармандони кишвар баҳои баланд дода аз ин мавзеи таърихӣ бисёр ғизои бузурги маънавӣ мегиранд, ки ин ҳама ба шарофати сулҳу субот, ба шарофати истиқлоли давлатӣ, ба шарофати ваҳдати миллӣ, ба шарофати сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои муаззим миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар ин раванд дар доираи саноатикунонӣ бо сурати кишвар ба бунёди хатҳои нави истеҳсолӣ таваҷҷӯҳи хоса равона мегардад. Бо ин мақсад дар қаламрави вилоят бунёди беш аз 700 адад корхонаи нави саноатӣ бо фарогирии зиёда аз 14 000 ҷойи корӣ ба нақша гирифта шуда, танҳо давоми 6 моҳи соли равон 66 хатҳои нави истеҳсолӣ фаъол гардонида шуд. Иқтидоми мазкур баробари истиқболи сазовори 35-солагии истиқлоли давлатӣ ҳамзамон татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо сурати мамлакатро дар бар мегирад. Бо ин мақсад дар вилояти суғд барномаи махсус таҳия гардида, лоиҳаҳои хурду бузург амалӣ ва сармояи мустақими ватаниву хориҷӣ ҷалб карда мешавад. мардуми сарбаланди вилоят азми қавӣ доранд бо дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ, ободониву созандагӣ, ҷашнҳои фархундаву миллӣ аз ҷумла 35-солагии истиқлоли давлатиро сазовор пешвоз гиранд.